имрӯзҳо дар як қатор кишварҳо мавсими футболи соли 2024 ва 25 идома дорад. пеш аз ҳама таваҷҷӯҳи мухлисон ба Арабистони Саудӣ равона гардидааст, зеро беҳтарин футболбозони ҷаҳон дар ин кишвар бозӣ мекунанд. Дастаи Ан-Насри Арабистони Саудӣ имсол унвони чемпиониро ба даст меорад ё не пешгӯӣ кардан душвор аст. Аммо Криштиану Роналдо дар 13 бозии ин даста ба дарвозаи ҳарифон 11 тӯб зада 2 паси голӣ додааст. Криштиану Роналдо ба ғайр аз он ки дар Лигаи бартари Арабистони Саудӣ 13 гол задааст, 4 голи дигар дар Лигаи бартари Чемпионои Осиё, 2 голи дигар дар Суперҷоми ин кишварро ба номи худ сабт кардааст. Дар ҳоле ки наварӯҳо манзури шумост, Ан-Наср бо ҳамлагири 39 сола Криштиану Роналдо дар бораи тамдиди шартномааш ки тобистони соли 2025 ба поён мерасад, музокираҳои пешакӣ анҷом медиҳад. Ба иттилои манбаъҳо, футболбози португалӣ Роналдо тибқи шартномаи нави корӣ дар як ҳафта беш аз 3 миллион фунт стерлинг маош хоҳад гирифт. Инчунин барои ӯ вобаста ба натиҷаҳои Ан-Наср пардохтҳои бонусӣ низ пешбинӣ шудаанд. Роналдо мехоҳад дар Арабистони Саудӣ бимонад то имкони бозӣ дар ҷоми ҷаҳонии 2026-ро дошта бошад. Трансфермаркт арзиши бозории футболбози португалиро 12 миллион евро баҳогузорӣ кардааст. Аз рӯи хабарҳои Марса, Криштиану Роналдо метавонад пас аз тамдиди қарордодаш ҳамчунин соҳиби 5% саҳмияҳои Ан-Наср гардад. Ба ин роҳ роҳбарияти клуб мехоҳад Криштиану аз ҳамкории муштаракаш дар Ан-Наср қаноатманд бошад. Дар даври 14-ум Ан-Наср дар майдонаш бо Ал-Ҳудуд воз муд. Дар Лигаи бартари Арабистони Саудӣ аллакай 18 даста бозӣ мекунанд. Дастаҳои пурқувват мутаносибан баробар ва ҳоло бубинед вохӯрӣ байни дастаҳои Ан-Насри Ар-Риёз ва Ал-Ухдудро ва меҳмонон дар якумин ҳуҷумашон ба комёбӣ муваффақ мешаванд. Дақиқаи шашум аст як партови олӣ муҳофизатгарон иштибоҳ мекунанд ва Савиюр Годвин аз дастаи Ал-Ухдуд хитобро боз мекунад. Дастаи Ан-Наср ҳусен дар зинаи сеюми ҷадвали мусобиқот қарор дорад. Ал-Ухдуд бошад дар зинаи 15-ум ва баъдан Ан-Наср ҳамин гуна ҳуҷумҳои пайдарпаи худро ба вуҷуд овард. Дар дақиқаи 18-ум голи Садио Мане ба инобат гирифта нашуд, аммо дар дақиқаи 29-ум ин голи дуюме ки ҳоло Садио Мане ба дарвоза мезанад ба ҳал гирифта шуд ва ҳисоб баробар шуд 1-1. Дар Лигаи бартар бозиҳо хеле ҷиддӣ мегузаранд. тавре гуфтам 14 бозӣ баргузор шудааст. Дар зинаи аввал маҳз Ал-Ҳилоли Ар-Риёз, дар ҷои дуюм Ал-Иттиҳоди Ҷидда ва Ан-Наср дар ҷои сеюм аст ва ҳоло пеналти Криштиану Роналдо ва ин тӯбро ба самар мерасонад. Дақиқаи 42-ум ва футболбозони дастаи Ан-Наср дар бозии хонагиашон ба сафи пеш мебароянд. ҳуҷум болои ҳуҷум буд аз ҷониби аннасравиҳо ва ҳоло бубинед боз як гузариши олии Криштиану Роналдо ва ин навбат дарвозабон моҳирона бозӣ мекунад. Пауло Витер ва ин тӯбро бармегардонад. Бо ҳамин натиҷаи 2-1 қисми аввал ба поён расид. Қисми дуюм ҳам хуб инҷо оғоз меёбад. бубинед Талиска онҷо нишаста буд ки ҳоло аз ин даста рафтанӣ аст ва ҳоло ба дастаи дигар хоҳад гузашт. ҳуҷуми дигари футболбозони дастаи Ан-Наср қисми дуюми вохӯрӣ ва боз як олӣ бозӣ мекунад бо пушти пои Криштиану Роналдо ва дар ин ҷо зарба ба мо нишон дода нашуд, вале ба ҳар навъ футболбозони дастаи Ан-Наср хеле хуб кор карданд ва тавонистанд ки голи сеюмро ҳам ба дарвозаи дастаи Ал-Ухдуд зананд. ҳоло бибинед чӣ гуна бозии зебо аз ҷониби бозигарони ин даста аст, чӣ гуна Абдураҳмон Ғариб хуб бозӣ мекунад ва ҳолати хубро ҳам Ал-Ухдуд ба вуҷуд овард. дӯстони гиромӣ, дар қисмати поёнии ҷадвали мусобиқот Ал-Фотиҳ ҷойгир шудааст. зинаи 17-умро Ал-Фейҳа ва 16-умро Ал-Ваҳдаи Макка дар ҳоло ишғол мекунад. мусобиқа ҳоло идома дорад ва акнун ҳоло боз лаҳзае мерасад ки футболбозони дастаи соҳибони майдон голи дигари зебо мезананд. ҳамин гуна голе ки Садио Мане бо дублаш аз партофти хуби Ал-Ғанам дидед чӣ гуна аст, дубли худро ба самар мерасонад. яъне футболбозони моҳири дастаи Ан-Наср дар ин вохӯрӣ комёбӣ ба даст овардан ва бо ҳисоби 3-1 ғалаба карданд. ин расми охирине ки Криштиану Роналдо бо ҳамдастаҳояш бо мухлисон ҳамин гуна кафкӯбӣ мекунанд.
دوستان گرامی، اینها خبرهایی بودند که ما با سهم شما رسانیدیم. در همین جا با جمع همکارانم برنامه امروزی فوتبال آسیا را به پایان میرسونم. بخت و سعادت و اقبال نیک همیشه با شما همقدم باشد. خیر تو بازید. خود را احتیاط کنید.